Саодате болотар аз он нест, ки мо, мардуми шарафманди тоҷик, дар як сарзамини биҳиштосо умр ба сар мебарем ва ҳамарӯза аз фазилатҳои неки замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон баҳравар мегардем. Салом, тамошобинони иззатманд, барномаи «Шукӯҳи истиқлол» аст. Ин лаҳза аз телевизиони мусиқии Тоҷикистон Шаҳнавоз манзури шумо ва меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарпешаи мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон Миралӣ Достизода. Шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи «Шукӯҳи истиқлол» ва мо тасмим гирифтем, ки дар барномаи навбатӣ оид ба дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон, рушди фарҳанги миллӣ дар замони соҳибистиқлолии кишвар ва он иқдомҳои наҷибонае, ки аз ҷониби давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ «Тоҷикистон ватани азизи ман», «Фуруғи субҳи донои китоб аст» ва «Илм фуруғи маърифат», ки таи чанд соли охир бо як шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор мегардад ва ҷавонони зиёдеро муттаҳид сохтааст, ки мо ба ин васила метавонем, ки ба ояндаи дурахшони ин ҷавонон умедҳои зиёд дошта бошем ва ҷавононе тарбия биёбанд, ки онҳо тавонанд, ки ин фарҳангу ин санъату ин маданияти бисёр қадимаи миллати моро ба оламиён муаррифӣ сохта бошанд. Мехостем, ки дар оғози суҳбат оид ба истиқлолият ва он заминаҳое, ки тавонист фарҳанги миллии моро оламшумул намуда бошад, ибрози андеша мекардед. Ташаккури зиёд. Пеш аз ҳама, чӣ хуб аст, ки мо, миллати кӯҳанбунёд, соҳиби давлат, соҳиби истиқлолияти худ ҳастем ва истиқлолият, албатта, барои ҳар як миллат ин шараф, обрӯ, эътибор ва хоса орзуву омоли ҳар як миллат аст. Ва сад шукр, ки мо ба ҳамаи ин чиз сазовор ҳастем ва давлати худро дорем. Миллати кӯҳанбунёди сарзамини мо тӯли зиёда аз 30 соли истиқлолияташ дар фазои кишвар барои рушду нумӯи санъати миллӣ, фарҳанги миллӣ, арҷ гузоштан ба гузаштагони ниёгони гузаштагони мо, санъату фарҳанги худ ва имрӯз бо ташаббуси бевоситаи, чӣ хеле ки гуфтед, давлат ва ҳукумати Тоҷикистон, бахусус сарвари муаззами кишварамон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мӯътабари кишвар Эмомалӣ Раҳмон, ки дар тӯли ин қадар як хурди таърих чӣ қадар ки тонистанд барои ободсозии кишвар ва бахусус барои ободсозии фарҳанги кишвар тамоми чораҳоро ҷустанд ва амалӣ намуданд. Имрӯз бе ягон шубҳа ба тамоми гӯшаву канори мамлакат вақте ки сафар менамоем, аз қоматафрозии биноҳои нави фарҳангӣ, биноҳои нави боғҳои фароғатӣ, биноҳои осорхонаҳо, бахусус қасрҳои фарҳанг, театрҳо шиносоӣ пайдо мекунем ва чӣ қадар ифтихор мекунем, ки мо пеш орзу доштем, ки дар як қишлоқи дурдаст ақаллан як клуб ё китобхонае дошта бошем, ки талаботи ҷавобгӯи замон бошад. Ва сад шукр, дар баробари ин созандагиҳо имрӯз дар тарбияи мутахассисони ҷавон низ мактабҳои махсуси касбие, ки инам бо ташаббуси сарвари муаззами кишвар дар даврони соҳиб истиқлолият тавлид ёфтанд. Ин, албатта, пеш аз ҳама консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талаб Хоҷа Сатторов, коллеҷи хореографие, ки мо ниҳоят ниёз доштем. Бисёр хуб медонем, ки дар кадом ҳолат рақси классикии тоҷик, яъне балет, қарор дошт ва хушбахтона ҳамаи мушкилиҳо паси сар шуданд ва имрӯз ин муассисаҳо дар тарбияи кадрҳо саҳми арзандаи худро гузошта истодаанд. Аслан аҳли фарҳанг, аҳли ҳунар метавонад, ки шукӯҳу шаҳомат ва фараҳмандии истиқлолият ва дастовардҳои кишвари азизи моро ба мардуми ин сарзамин ва ба оламиён муаррифӣ карда бошад. Ва тахмина мекунем, ки дар аксарияти сурудҳои шумо, чӣ дар суруди «Сарзамин» ва чӣ дар суруди «Сулҳи мо ливо дорад», шумо бисёр аз ин дастовардҳо гуфтед. Вақте ки дар он мисраҳо гуфта мешавад, ки халқ раҳнамо дорад, мардуми мо бори дигар ба эҳсоси гарми ватандӯстӣ мехоҳанд, ки бо нигоҳи нек, бо қалби саршор аз муҳаббат нисбат ба ин ватан, яъне ки самимона назар дошта бошанд. Яке аз падидаҳои бисёр неке ки дар тӯли солҳои соҳибистиқлолии кишвари азиз ҷавонони мо ба он ноил гардиданд, худи баргузории ана ҳамин озмунҳои ҷумҳуриявие ки мо шумо дар ин ҷо дарҷ кардем. Шумо ба ҳайси ҳакамон дар ин озмунҳо иштирок доштед, аз ҳунарнамоии ҷавонон воқиф мегардидед. Ин падидаи некро чӣ гуна шумо истиқбол намудед? Каме агар ба даврони аввали соҳибистиқлолият сафар ё назар андозем, бинем ки дар кадом ҳолат мо қарор доштем. Бисёр мушкил буд, мардум рӯ ҳафтода буд. Ҳунармандон аз ояндаи ҳунари миллии тоҷик боварӣ надоштанд. Фикр мекарданд ки чӣ мешуда бошад. Лекин вақте ки қадам ба қадам, давра ба давра, вақте ки созандагиҳо, меҳрубониҳо ба тамоми шохаҳои гуногуни давлатдорӣ, бахусус ба санъат ки пайдо шуд, мо аллакай дидем ки чӣ қадар барои баланд бардоштани санъати мусиқии миллии мо давлат ва ҳукумати мо, бахусус сарвари муаззами кишварамон заҳмат мекашад. Албатта мо рӯҳу илҳом гирифтем, ба сароидану ба эҷод кардани сурудҳои нави ватандӯстона пардохт. Ва баъди чандин вақти муайян боз бинед ки боз ҳам бо ташаббуси фарҳангсолору фарҳангдӯстонаи сарвари кишварамон ин озмунҳо таҳия шуданд, пешкаши мардум гардонида шуданд. Аз дуртарин ноҳияи кишвари азизамон дар ин озмунҳо ширкат меварзанд. Ҳатто дар вақти ҳамун баргузории озмунҳо мо ҳатто дар ҳайрат мемонем ки масалан аз ноҳияи Мурғоб, аз ноҳияи Ҷиргатол, аз ноҳияи Панҷу Қумсангиру Шаҳртуз ҳамин хел ҷавонони балаёқат дар дил ки як шӯълаи умеду ҳунар доранд, ба ояндаи санъат дилбастагӣ доранд, пайдо мешаванд, мебиёнд, баромад мекунанд ва мо низ гӯш мекунем, бо назардошти ҳамаи камбудиҳо бо дилбардорӣ мекунем ва бисёраш соҳиби ҷоиза ҳам мешавад ва бо як маблағи нағз ҳам сазовор мегарданд ва рафта албатта дилашон ки гарм шуд, боз барои оянда боз кору фаъолият мекунанд, донишашонро сайқал метиҳанд. Ҳамин тӯли 3 соли охир дар консерватория ҷавонони ниҳоят балаёқат зиёд шудан гирифтанд. Инам сарчашмаш ана ҳамин озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман. Ман ҳамин соли гузашта аз 23 нафар донишҷӯён, ҷавононе ки ба консерватория омаданд, курсҳои 1, 2, 3 иштирок карданд, аз 23 нафар 14 нафар ғолиби озмун гардиданд, мондагӣ ҳама соҳиби диплом шуданд, ки ҳозир бисёр як бо маҳорати баланд хонда соҳиби касб шуда истодаанд. Махсусан дар замони ҷаҳонишавӣ ва бархурди тамаддунҳо муқаддас нигоҳ доштани оинҳои фарҳангӣ яке аз омилҳои пойдор нигоҳ доштани давлату миллат миёни давлатҳои мутамаддини олам маҳсуб меёбад ва хушбахтона имрӯзҳо давлат ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт тадбирҳои шоистаро рӯи кор овардаанд ва махсусан баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат низ аз чунин иқдомҳои наҷибона башорат медиҳанд. Қариб ки имрӯз дар тамоми муассисаҳои фарҳангӣ, театрӣ, консертӣ, коллективҳои ҳунарӣ ҷавонони дар давраи истиқлолият тарбияёфта кору фаъолият доранд. Устодоне ки масалан солиёни пошин кор мекарданд ва ҳоло ҳам кор мекунанд, фоизи камро дар бар мегирад ва албатта онҳо ҳамашон чӣ мегӯянд, дарсдиҳандаи ҷавонон ҳастанд. Яъне ки мактаби бисёр бо қувват гузаштаган имрӯз бо ҷавонон пайваста кор мекунанд. Албатта дар масъулияти баланди ҷавонон фоизи бисёр зиёди бачаҳо бо як дилгармӣ, бо як меҳру муҳаббат ба касби худ дарсҳои машқӣ ё ки дарсҳои касбии худро мегузаронанд. Хаякун албатта ҳастанд ҷавононе ки мехоҳанд ки ҳамин ба як безаҳмату бехизмат соҳиби масалан як обрӯ шаванд, як ё ду суруда ба воситаи фонограмма дар телевизион ва радио сабт кунанду худро муаррифӣ кунанд. Албатта чунин ҳунармандон, эҷодиёти чунин ҳунарманд умри дароз дида наметавонад. Ва он бачаҳое ки мефаҳманд, бахусус дар консерватория, дар консерватория умуман баландгӯяк, яъне микрофон истифода бурда намешавад, фонограммаку қатъиян истифода бурда намешавад. Ҳама зинда месароянд, зинда менавозанд, зинда кору фаъолияту эҷод мекунанд. Аз ҳамин нуқтаи назар талабот ки дар мактаби касбӣ ки сахттар аст, бачаҳо бисёр нақс пухта мерасанд. Ман ҳамин шабу рӯз ҳозир консертҳои ҳисоботии синфҳо рафта истодааст. Мана боз як аз фурсати муносиб истифода бурда, чӣ хеле ки гуфтед, арҷгузорӣ ба фарҳангу ба санъати миллат, бинед ки дар даврони соҳиби истиқлолият шашмақом ҷаҳонӣ шуд. Бо ибтикори бевоситаи сарвари муаззами кишвар фалак ҷаҳонӣ шуд, Наврӯз ҷаҳонӣ шуд. Ин ҳамон фарҳангу санъати бузурги миллати мо ҳаст, ки аз қадимулайём бо мо омадааст ва имрӯз мо арҷ мегузорем, эҳтиром мекунем. Албатта дар оянда низ бо ин чиз обрӯи миллати моро, обрӯи фарҳанги миллати моро, санъати миллати моро ба ҷаҳонон, чӣ хеле гуфтед, муаррифӣ мекунад. Ва хушбахтона имрӯз ҷавонон, чӣ хеле ки гуфтам, ки аз нуқтаи назари касбӣ дарс меомӯзанд ва кору фаъолият мекунанд, яъне ки аз танбалӣ дур мешаванд, яъне ки мактаб мегузаранд, пухта мерасанд, консерватория, яъне консерватсия мешаванд ва дар натиҷа оно дар оянда дар истеҳсолот гӯем дар саҳна бе ягон тарс аз эҷодиёти худ, аз ҳунари худ истифода бурда метавонанд. Мо бахшида ба ҷашни истиқлоли давлатӣ ба дастовардҳои зиёде ноил гардидем. Корҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ дар тамоми гӯшаву канори кишвари азизамон ҷараён доштанд ва акнун қадамҳои устувор мегузорем ба истиқболи ҷашни 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Чӣ ташаббусҳои неки моро интизор аст аз ҷониби он ҷавононе, ки имрӯз дар Консерваторияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил менамоянд? Ташаккури зиёд. Албатта бо ин як даври дигаре, ки барои боз ҳам обод сохтану боз ҳам зебо гардондану зиндагии беҳтари мардуми мо равона карда шудааст нақшаҳои кашидаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Тӯли 5 сол мо бояд бисёр корҳоеро ба анҷом расонем, бахусус дар соҳаи фарҳангу санъат низ. Дар назди худ нақша гузоштем. Ман ҳамин тӯли 2 соли охир ба тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар сафар мекунем, мутахассисонро равон месозем, муаллимоё ки омӯзгорони консерватория рафта бачаҳои балаёқата рӯйхат карда, номнавис карда даъват месозам барои хондан ба консерватория ва бисёр хуб ҳам қабул мешавад. Хушбахтона баъзан минтақаҳо, баъзан вилоятҳои мо бисёр хуб қабул мекунанд, бисёр дар ин бора фикр мекунанд, ки оянда вай қасру соҳиби мутахассис буданаш дар кор. Ва яке сохта ҷаноби олӣ тӯҳфа кард ба район ё ба шаҳр, вай бояд ки кор кунад, хоб наравад, қулфаш овезон набошад. Лекин баъзан ноҳияе ҳастанд, ки барои дарёфти ҷавонони балаёқат хондан ба консерватория камтарак саҳланкорӣ мекунанд. Ман имрӯз ман ҳамин аз мост ки бар мост ин ҷои масалан вай нест, мо бояд камбудия гӯем, худамон аз пайи ислоҳаш шавем. То ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати азизамон мо дар пурра сохтан ё ки дар мукаммал сохтани ҳамон қасрҳову мана ҳамон коллективҳои санъат бояд ки саҳми худро гузорем. Бале, ва пешвои муаззами миллат дар ҳар як суханронияшон фарҳангро ҳастии миллат мегӯянд. Ва албатта ин фарҳанг аст, ки зиндагиро зинат мебахшад, фарҳанг аст, ки ҷомеаро ба зебоипарастӣ ҳидоят мекунад ва месазад, ки имрӯз мардуми шарафманди мо нисбат ба фарҳанг аз ин ҳам бештар арҷ бигузоранд ва аз ин имкониятҳои шоистае, ки истиқлолияти давлатӣ бо ташаббусҳои бевоситаи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо расиданд, онҳоро самарабахш истифода бурда тавонем ва барои ояндаи аз ин ҳам дурахшони ватан ба хотири сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз имрӯз қадамҳои устувор гузошта бошем. Барои шумо изҳори ташаккур ва миннатдорӣ мекунем, ки меҳмони барномаи мо будед. Саломат бошед. Сарбаланд бошед. Бинандаҳои иззатманд, дар ҳамин ҷо барномаи шукӯҳи истиқлол ба анҷом мерасад. Ҳамеша сарбаланду муваффақ бошед. حرفی ما صدا دارد، خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. ملتی به فرهنگم، هم دل و هم آهنگم، آمینگین و تاج پاسدار اورنگم. ملتی به فرهنگم، هم دل و هم آهنگم، آمینگین و تاج پاسدار اورنگم. خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. پر انجمن داریم، منبری سخن داریم، شکر سالها آزادی، شکر این وطن داریم. غرفه انجمن داریم، منبری سخن داریم، شکر سالها آزادی، شکر این وطن داریم. خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. ملتی با فرهنگم، هم دل و هم آهنگم، حامی نگین و تاج پاسداری اورنگم. ملتی با فرهنگم، هم دل و هم آهنگم، حامی نگین و تاج پاسداری اورنگم. خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. ساز ما نوا دارد، حرف ما صدا دارد. خلق رهنما دارد، صلح ما لوا دارد. خلق